Нашоти ма чӣ гуфтаниям? Ҳаминҷа як гузли дастивяз биромагиам, бачара мегам, мешиносӣ, ман намедонам, айра ком вақт хел лайк шумондагиам, мега камкам меланга, яъне ки мета камкам ку як бор дастивязурам қила доказать кунем, ку ҳам кор реални там хели. Рашкаира кадоме ки я лайки сахттар мондагиаша, дига ай лангиш мондагия, оз ман нишон метиҳам да видеора, бин, соз мегардад, дига намеланга. Не, як чизак нишон тае. Гулноз ҳоле нарафт. Дора қатъ кардем, ки ҳамира шумо неправильно нафаҳмед. Именно ҳамин типа кардем, ки аё футболка метова ҳам бифаҳманд ҳамин мардум, ки ҳам фак мондагим, мақсад хеле туп мондагим. Барои бардаро, чисто видеои ман юмора, хеле серьёзно принимать накунем. Мақсад, ман постоянно ҳамин чиза дар ҳамин ҳаётам намекунам. Ҳамин қатъи Европадану мардум қатъиам во гирифтиам, видеои мара мондиям. Мақсад, чӣ хеле во натуриам, хеле фифти фифтиам ва ё либоси занаким чон ҷуда кундаи када гаштиам. Мо бача дар ҳамин ватанем, ҳамин мерем, мием ҳар ҳафта. Мисол, хеле пастука надорем. Мо бача здравый пацан е, моро мефаҳмидаги нагире видеоро, ҳарчи нагин, охи гапҳои безеб наистем. Барои хандаи шумо ҳам видеоро кардагиам, хеле ҳар гапҳои қабер наисте, по-братски одамои мефаҳмидагиам, фаҳмидагиам. Дар он видео просто ҳамин пацанако габрав нашеда, ҳам як одам хес як видеоро кард, шуморам сразу мыслитона ҳамун су набарем, мара надоре, ақурат накунем. А бача, ҳар кас кала дора ба худаш. Ҷойда мард нест, уҷа рафтани мо шаҳр нест. Аббос, биги ай сар кепкара бикаш, дар сар румола, баъди намози шом бура пеши Лутфулло алинҷот куная мачак. Иқа кали хушрӯ шидуме. Тоба кардам, худо, зангурои азиз, айният нагард. Нашоти нами харбини ма чӣ гуфтаниям? Гӯшкӯя шармондати, наму обрӯи наму Тоҷикистон резондагӣ, наму дастои мужико, дастои наму духтаро медонам, та дар ҳаёт ки гӯша инҷа саракал кара хояча шида. Нашоти ма чӣ гуфтаниям? Ҳаминҷа як гузли дастивяз биромагиам, бачара мегам, мешиносӣ, ман намедонам, айра ком вақт хел лайк шумондагиам, мега камкам меланга, яъне ки мета камкам ку як бор дастивязурам қила доказать кунем, ку ҳам кор реални там хели. Рашкаира кадоме ки я лайки сахттар мондагиаша, дига ай лангиш мондагия, оз ман нишон метиҳам да видеора, бин, соз мегардад, дига намеланга. Не, як чизак нишон тае. Гулноз ҳоле нарафт. Ассалому алайкум, бародарои азизма. Ина ман бренди Лоро Пиано, бародарои азизима, бебарани гӯш. Бародаро, нархи 36 000 сомонӣ. 36 000 сомон. Тамошо кунем, бародаро, чӣ хеле. Кадом ки китфош паҳмайку, бародарои ҳарине дав. На, тамошо кунем, бародарои ма. Пеш биё бибинам, бародаро ма. На. Хеле мекунанд. Рақамо поён дастай, бародарои азиз ман, метавонед ки занг бизанед. Любой размер ҳастай, равонтон кунем. Мегум, дар ҳамин дунё фақат ами ман хушрӯ бошум, дар байни 8 миллиард одам, ба фикри ман, тоқа ман хушрӯм. Одамо хушрӯгира би, дар як тори сар миллион духта медавае. Дидем, бо ман адреналин мехӯрма, боем кӯя суратам гирем. Локо.